Шаҳри Екатеринбург, ҷои мошинбозор. Салом алейкум, бародарони азиз. Дар Белая башня, дар шаҳри Екатеринбург, имрӯз бо дӯстони худ, ки доим вохӯрӣ дорем, боз имрӯзам дар ин ҷо вохӯрӣ дорем. Так что, бародаро, ҳамроҳи мо бошед. Короче, чӣ мошине ҳастай дар ҳамин ҷа, почти ҳамаша не, нимша ман пешкаши шумо мекунам, бародаро. Инҷа 1 миллион қариб мошин ҳастай, ҳамаира намешавам. Хеле Опелои камрасход ҳастай, 214 ҳазор, 990 сум, 900 сум. Хеле Опела мошина ден чанд қа бисёра дар инҷа, бениҳоят мошин бисёр аст. Ба шумо ҳамаи ай мошин сар мекунем. Лада, нарх навош. Шевролет 158. Короче, чӣ мошине ҳастай дар ҳамин ҷа, почти ҳамаша не, нимша ман пешкаши шумо мекунам, бародаро. Инҷа 1 миллион қариб мошин ҳастай, ҳамаира намешавам. Не, не, мошине инаҳа 614 ҳазорш мегам, кредитиш хай 13 ҳазор будай мошина. Боасаня Тойота, Тойота Кемри, Тойота Кемри 740 ҳазор. Лада, Лада 285 ҳазор, 6 ҳазор кредити мош. Лада Приора. Инҷа Некси 105 ҳазор. Бисёраш не, хеле саволу ҷавоб не, хеле мошинои фасон, хеле мошинои меҳнаткаши дар 329 ҳазор ай не. Хеле агар шумо да мақсад нарх набоша, фаҳмиданӣ бошед состояниша, ман аз ин состояни хубаш 329 ҳазор бо доран, состояни камтар зангзадагии пачақ мачақаш 299 ҳазор. Фаҳмидӣ? Ина 299 ҳазор, камтарак ҳамҷош хурӯшидагӣ, ина бараш иди. Хеле мошинчаакӯ хай 100 болон да, 100 ҳазор, 100 ҳазор на, 119 ҳазор, ам 19 ҳазор ҳамеша. Ана касе ки принтер, копия не, хеле гуфти гапо, мошинчаакҳои базеб дар кор шуда, хеле барои кор имина мороженое парожне фурӯхтанӣ боша, не, 299 ҳазор да Фиата. Душман Нексиай 119 ҳазор, 2638 рубл кредит да, аренда намегирем, кредит мегирем. Фортун мегам, Фортуна и, короче, қишқор я зиля, короче, 1 439 000 ай. Ина аюша камкамша бихоне. И ҷураҷон, ира мегири, Тоҷикистон мера, фақат рес Помир мезанӣ, Бадахшон мезанӣ, Ленобод мезанӣ, короче, Кулоб, ҳамҷа мегарди, я тайтар мегирӣ. Не, хеле фора бо ина хеле 699 ҳазор ай Рейнҷерш. Утаре ки гирифтӣ, ҷураам рес мезанӣ, фақат одам мекашӣ. Хай, таре Волга, касе бо хоҳишманд дига, ахи одамо любителам, 129 ҳазор да метавонӣ, 2000 ай ҳар моҳ рави, 2640 сум меспорӣ. Мошинча фасон. Яки ростша бугум ку, мечтай акатай анами мошин, анами мошина деста, инами қати Ауди ТТ мечтай, инами самбои тиви Екатеринбурга. Кай ки ман анами мошина ки харидам, наш бидонед, ки ман а Ютуб суми хушрӯ кор мекунам. Так что шумоам ҳаракат кунед, суми хуб мегиред. Бовар ки, як сеай 2006-май мошинча базебай навош боша, бо хай қиматтарак камтар, неки мечтай да, мечта и дудара, короче, я дари дигаш автоматически мешава. Мошинча фасон, яқибиш ябо нишонтон чо. Мазда 8, просто запчастиш камтарак қимата, неки мошин базеба. Агар ман бигирем, иншоалло, я Ауди ТТ мегирем ё ки Мазда 8. Так что, бардора, мечтай акат инамия. Инаи хай миштая кадомед боша, братано, 129 ҳазорай. Ба фикрам, ки цена дня 99 ҳазор. Да 50 ҳазор намеарзад. Хай, бо шумо мошиншиносен. Айнда. Ана ҳамин мошинакҳои пастакай ку ина хиди хичай. Ина ТТ, ина ТТ, ина ТТ меган нера. Ина гуфтум ку мечтаи акат инами ТТ аю, унамо Мазда 8 кадомиш ки шава. Ида дара ине ки. Дараша нишонтон дим, автоматика. Ина ин нархш ба нархи ҳамон баробар буда. Агар битиён, ма ай вай ҳашта ай ТТ-ра мегирам. Мазда ҳашта ТТ-ра мегирам. Э, ТТ меган ина. Насиб карда боша, худо хоҳад. Кӯракомон соз шава. Баъд бо ТТ мегирем. Дараша тамошо кун. ТТ мошини реактивный аҷура. Ҳамин сразу меҷихи газа, пайдо мешавад. Ай замин ба осмона. Зурайда. Ина Опело, ина ина. Ин хеле Опел, Опел Astra 274 900. Хаҷибек шай, бекун шай. Ин хеле BMW чи ҳастай? Как раз барои семейный. 400 ҳазорак. 10 ҳазор кредит чай. Мошинои Екатеринбургай. Лада. ВАЗ 21 да. 950 ҳазора. Ай ҳама мошини дӯстдоштаи шумо, агар ҳамин 07 боша, 2107 нархаш 85 ҳазор. Состояниш девонаста, состояниш хуб, ки қа нарх дора. Ҳозир аю парам бо нишонтон метиҳам. Ин аз состояниша бинед. Баъд агар мошинхар бошед дар шаҳри Екатеринбург ё ки ай дигар шаҳр ба шаҳри Екатеринбург, мана бинед, мошин бисёра, выбор бисёра, бародаро. Ин хеле BMW чи ҳастай? Как раз барои семейный. 400 ҳазорак. 10 ҳазор кредит чай. Мошинои Екатеринбургай. Лада. ВАЗ 21 да. 950 ҳазора. Хеле мошино. Ай ҳама мошини нағз барои Тоҷикистон дар рейс задан, кор кардан, турист да, именно барои туристо инами мошина. Нархша оз мегума чанд сума. Можно в кредите. Миллион 18 ҳазор, короче, кредит чай. Оз нархша мебинем, бародаро. Ин мошин ба фикрам тарелка вор неву танка вор мехӯрав, танка вор мерава. Ина, бародарам, ҷанайстага 850 ҳазор. 1 миллион не. Представь, ки 850 ҳазор, ҳама железа. Ира биги, ҷура. Бура дар Тоҷикистон под заказ. Туристора биги, бирай хайра джип меган. Вақте ки ман ғарм дар кор мекардам, мегуфтанд, ки ғармский джип. Ҳамо хориҷиҳое дар ғарм кор мекарданд, ҳамашон қариб ҳамтари доштанд. И тамоми ҷоро мекана, мебуранд. Иш созаю, иш бу вообще-то да имина барои ҳамин сафарӣ мегем. Барои кӯҳ, бу Помир, Мумир, Помир рафтан, ғарм рафтан, Кулоб рафтан, ин ҳамин мошин дар кор. Дарун шави чӣ хел кушода, ина иҷа ираби. Хоб мерай. Хай, кадом да маъқул боша, 800 ҳазор биям ира бигира. Нар кадоме барои қишлоқ, деҳот мошини девонаста гирифтани, 295 ҳазор, 300 ҳазорай Шевролет Нива, 6 ҳазорай кредиташ. Яки мошин ба дараҷаш фасона. Ин хеле мошино, грузовой Газель, ин хеле мошино фурӯхта мешавад айҷа. Касе дар кор боша, ина 395 ҳазор. 395, 7800 чанд сум кредит чай. Ине мошин. Ино буд ҳамаш мошинои грузовой. Аку мегзарем дар ҷипо. Хеле ҷип ҳастай, нархиш 329 ҳазор. Иш 529 ҳазор. Ё ҳамаш мошиное ки дар бозор истодагианд. Иш 1 миллион, короче. 1 миллиону 59 ҳазор. Ин хеле мошино ҳастай. Бин, кадомаш ки маъқулут боша. Ина. Нархошон дар пеш наистагия. Кадоме бо агар хоҳишманди нархш боша, пауза кунад, тамошошон кунад. Бо ина хеле мошинои майда. Не, Матиз. Матизҳоро тамошо кунед. Состояние шон тенҷа. Мошинчакҳои хубай. Нархш 159 ҳазор. 150, иш 134 ҳазор. Бародарони азиз, ин аст бозори шаҳри Екатеринбург, Белая башня. Ман якта, дута, сета нархи мошини, ҳамаи нархи мошиноро барои шумо шинос мекунам. Пас бо мо. Мошинча, мошинчаи хубе, камтар бамперш дар замин загия бигем. Навистагош маълума. Мошинча, мошинчаи фасон, спортивный. Пеша чӣ хел кардагиам. Нархш моҳонаш 5000, короче. Ина Волва. Волвои даври қадим. Ина, бародаро, касе ки хоҳишманд яна хеле мошинчаакҳои базе боша, марҳамат, дар комментария бинависа, ё ки гуфти гапё, территорияи Уралмаш, Белая башня, 1 миллион 289 ҳазор соҳиби инамтари Рейндж Ровер мешавад. Хоҳишмандид, марҳамат. Ранги Самбои ТВ Екатеринбург камбағал бошед, соҳиби инатари мошин, хайатари мошин бигирем. Ина оз ман нишонтон тема. Кадоми шумо да маъқул боша, ки ҳамун ягон мошина имина бояд шумо бидонед дар бораш, меом, якта якта рост мемонам, одамоша нишон метаҳам. Бозор да ина мебинем, Белая башня ку, бародаро, Белая башня да тарафи Уралмашда. Авдишам 1 миллиони 249 ҳазорай. Ҳамаш Фортуна меге. Я нархи навош 2013 да 1,8 будай, 170 лошадиный сила. Дальше хайхтон тамошо кунед. Мошинча состояние ш тенҷакай. Ма аку як бор обзор мекунам, полный обзор мекунам мошина ҳамёра, як бор тамом. Ҳар рӯз омада як мошин, ду мошина неуф, як мошин, як бозори калона як борда. Бародарони азиз, ҳар он чизе ки шумо диден дар ҳамин бозори Белая башня, бозори мошинҳо, шумо метавонед дар комментария нависен, кадом намуди мошинҳо барои шумо маъқула. Именно ҳамон мошинҳоро омада обзор карда, ба пуррагӣ даруна берун шума ба шумо нишон метиҳам. Фақат танҳо дар шаҳри Екатеринбург. Нафароне ки аз куҷое боша, нарх навои мошина фаҳмидаин боша, ё ки дарунша, ё ки объём ша, марҳамат, шумо ба мо муроҷиат кунед. Не ки ваъда наметиҳем, ки ҳар рӯз, як ҳафтада мумкин як бор биём. Саломат бошем, бародаро. Ман будам Париз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. Саломат бошем. Бозори, бародаро, хай, ин бозор буд. Имина дар дром.ру медроем, ҳамаи ин мошино мондагия. Ина, бародаро, дром.ру дроем, ҳамаи ҳамин мошино ки дар ҳамин ҷа мебинем, ҳамаш дар дром.ру мондагия. Шумо ҳам метавонед якта якта отдельно ҳамёра тамошо кунед. Короче, ман будам Париз аз канали Самбои ТВ Екатеринбург. Имрӯз дар бозор, яъне автосалон Белая башня. Кор, меҳнат дар шаҳри Екатеринбург. Намера мошина бишӯ. Намера мошина бишӯ. Саломат бош. Салом шаҳрдакне. Ина, бародарони азиз, мошиншӯӣ меҳнати шербачаҳои тоҷик дар шаҳри Екатеринбург. Барои ҳам шербачаҳо класса фуромӯш накунед. Не, бародарам бо хоб карда шуд. Машин кардам. Дезинфекция еще. Ты дезинфекция еще? Ты духи еще? Ты духи здесь? Вот это что это? А? Вот что? Ина, бародаро, бинем, ки як мошина дар чанд минут, чанд соат ё чанд минута мешӯванд, чӣ корое мекунанд барои як мошин, чӣ қадар масъала баркора. Сколько мекунад мошина? Мошина чӣ кор? Хайна, ту шофёри ҳай мошиншӯӣ, ҳамёра чӣ баҳо метед? Тоз шуесан охир? Маъқулай мошиншӯишон? Ҳай, номрошона мемонум дар поён. Мардум аз ин бовар ка азоншон ҳалолшон бошад. Акай, кори худ кайтай чия? Барои чия? О, намечака? Салом алейкум. Сӯза ака, саломатӣ хуб аст? Е, раҳмат барои хидматотон. Ин қадар заҳмат мекашидаем дар мошиншӯӣ. Раҳмат. Не, беҳтарин, бовар ки дидем, хеле хурсанд шудем. Якум бора, бовар ки, мошиншӯиро дидем та. Фақат шофёр мебурд, мошина мешӯшт, тамом. Баъди саати не любой вақт биё. Гап нест, иншолло, насиб. Любой время мешава. Пурсидум, гуфтум, бихел любой саати 10, 9, 10 биё, наёмад. Мо, бародари азиз, ман фикр кардам, ки инҷа шумо да заҳмат мешавад бисёр, бароям қанаомам. Гуфтам, ҳамҷа 1000 сум, 500 сум, 1000 сум метим, бачаҳо бишувана, иҷа наём. Бояд ки ягон рӯз нашавад, ки бугӯӣ, ки мошинита мо шуштем. Хеле мешакам. Ина, бачаҳако, мошина қоқ кардам. О, и чӣ гапа? Ку а қоқ кардеса, ҳамара лӯюбак. Ben etmişler, çağırıp etmişler. Садои умед, ин мошинта чӣ кор кунем, ако? Шуштанаш савдо бироремш, бага. Şimdi çocuk o ben kovduyorum. Тоҷикистон, Тоҷикистон баремш, а? Тоҷикистон баремаш? Тоҷикистон ҳамин бега рафтем. Стекло ша бизанам? Чӣ хе? Ю ҳама каса оила. Оилавӣ шуда. Баъд чӣ бе перчатки кор мекунӣ? Намешава перчатки? Перчатки тар мешава? Баъд химия дастона намезананд? Уралмаш. Ҳамин Белый башня меги, тарафи Уралмаш. Инам Белый башня, шаҳри Екатеринбург. Ҷои мошинбозо. Салом алейкум, бародарони азиз. Мо дар Белый башня, дар шаҳри Екатеринбург, имрӯз бо дӯстони худ, ки доим вохӯрӣ дорем, боз имрӯзам дар ин ҷо вохӯрӣ дорем. Так что, бародаро, ҳамроҳи мо бошед. Короче, чӣ мошине ҳастай дар ҳамин ҷа? Почти ҳамаша, не, нимша ман пешкаши шумо мекунам, бародаро. Инҷа 1 миллион қариб мошин ҳастай, ҳамаеро намешавам. Хеле Опелои камрасход ҳастай, 214 ҳазор 990 сум, 900 сум. Хеле Опела мошина де чанд қа бисёра дар инҷа, бениҳоят мошин бисёр аст. Ба шумо ҳамаи ай мошин сар мекунем. Лада, нарх навош. Шевролет 158. Короче, чӣ мошине ҳастай дар ҳамин ҷа? Почти ҳамаша, не, нимша ман пешкаши шумо мекунам, бародаро. Инҷа 1 миллион қариб мошин ҳастай, ҳамаеро намешавам. Мошинай, не, мошинай, аҳа, 614 ҳазорш мегам, кредитиш хай 13 ҳазор будай мошина. Боасаня Тойота, Тойота Кемри, Тойота Кемри 740 ҳазор. Лада, Лада 285 ҳазор, 6 ҳазор кредити мош. Лада Приора. Инҷа Некси 105 ҳазор. Бисёраш не, хеле саволу ҷавоб, не, хеле мошинои фасон, не, хеле мошинои меҳнаткаши дар 329 ҳазор ай, не, хеле. Агар шумо да мақсад нарх набоша, фаҳмиданӣ бошед состояниша, ман не, состояни хубаш 329 ҳазор бо доран, состояни камтар зангзадагии пачақ мачақаш 299 ҳазор. Фаҳмидӣ? Ина 299 ҳазор, камтарак ҳамҷош хӯрошидагия, ина бараш дидӣ. Хеле мошинчаакӯ хай 100 болон да, 100 ҳазор, 100 ҳазор, на, 119 ҳазор, ам 19 ҳазор меша. Ана касе ки принтер, копия, не, хеле гуфти гапо, мошинчаакҳои базеб дар кор шуда, хеле барои кор имина мороженое парожне фурӯхтанӣ боша, не, 299 ҳазор да Фиата. Душмани Нексиай 119 ҳазор, 2638 рубл кредит да, аренда намегирем, кредит мегирем. Фортун мегам, Фортуна и, короче, қишқо я зила, короче, 1 439 000 ай. Ина вайоша камкамша бихоне. Ҷураҷон, ира мегири, Тоҷикистон мера, фақат рес Помир мезанӣ, Бадахшон мезанӣ, Ленинобод мезанӣ, короче, Кулоб, ҳамҷа мегардӣ. Я тайтар мегирӣ. Не, хеле фора бо ина хеле 699 ҳазор ай Рейнҷерш. Утаре ки гирифтӣ, ҷураам, рес мезанӣ, фақат одам мекашӣ. Хай, таре Волга касе бо хоҳишманд дига, ахи одамо любитель ан, 129 ҳазор да метавонӣ, 2000 ай ҳар моҳ рави, 2640 сум месупорӣ. Мошинча фасон. Яки ростша бугум ку, мечта акатай анами мошин. Анами мошина деста, инами қати Ауди ТТ мечтаи инами Самбои ТВ Екатеринбурга. Кай ки ман анами мошина ки харидам, наш бидонед, ки ман а Ютуб суми хушрӯ кор мекунам. Так что шумоам ҳаракат кунед, суми хуб мегиред. Бовар ки, як сеай 2006 май мошинча базебай навош боша, бо хай қиматтарак камтар. Яки мечтай, да, мечта. И дудара, короче, я дари дигаш автоматически мешава. Мошинча фасон, яқибиш я бо нишонтон тиём. Мазда 8. Просто запчасть ш камтар қимата, не ки мошин базеба. Агар ман бигирам, иншоаллоҳ, я Audi TT мегирам, ё ки Mazda 8. Так что, бардора, мечта акат инамия. Инаи хай мечта кадомет боша, братано, 129 ҳазор ва фикрам ки сена дня 99 ҳазор да 50 ҳазор намеарзад. Хай, бо шумо мошиншиносан оинда. Ана ҳамин мошинакҳои пастакай ку, ина хиди хича, ина ТТ, ина, ина ТТ, ина ТТ меган нера. Ина гуфтум ку, мечтаи акат инами ТТ аю, унамо Мазда 8, кадомиш ки шава. И дара ине ки дараша нишонтон дим, автоматика. Ина нархш ба нархи ҳам баробар буда. Агар битиён, ма ай вай ҳашта ай ТТ-ра мегирам. Мазда ҳашта ТТ-ра мегирам. Э, ТТ меган ина. Насиб карда боша, худо хоҳад. Кӯракомон соз шава, баъд бо ТТ мегирем. Дараша тамошо кун. ТТ мошини реактивный аҷура. Сразу меҷихи газа, пайдо мешавад. Ай замин ба осмона. Зурайда. Ина Опело, ина, ина. Ин хеле Опел, Опел Астра 274 900. Хаҷибек шай, бекун шай. Ин хеле BMW чи ҳастай? Как раз барои семейный 400 ҳазорак, 10 ҳазор кредит чай. Мошинои Екатеринбургаи. Лада ВАЗ 21 да 950 ҳазора. Ай ҳама мошини дӯстдоштаи шумо, агар ҳамин 07 боша, 2107, нархаш 85 ҳазор ай. Состояние ш девонаста, состояние ш хуб ай, ки қа нарх дора. Ҳозир аю парам бо нишонтон метиҳам. Ин аз состояние ша бинед. Баъд агар мошинхар бошед дар шаҳри Екатеринбург ё ки ай дигар шаҳр ба шаҳри Екатеринбург, мана бинед, мошин бисёра, выбор бисёра, бародаро. Ин хеле BMW чи ҳастай? Как раз барои семейный ай 400 ҳазорак, 10 ҳазор кредит чай. Мошинои Екатеринбургаи. Лада ВАЗ 21 да 950 ҳазора. Хеле мошино. Ай ҳама мошини нағз барои Тоҷикистон дар рейс задан, кор кардан, турист да, именно барои туристо инами мошина. Нархша оз мегума чанд сума. Можно в кредите. Миллион 18 ҳазор, короче, кредит чай. Боз нархшам мебинем, бародаро. Ин мошин ба фикрам тарелка вор неу, танка вор мехӯраву танка вор мерава. Ина, бародарам, ҷанайстага 850 000, 1 миллион не, представить ку, 850 000, ҳама железа. Ира биги, ҷура, бура дар Тоҷикистон под заказ туристора биги, бираи хайра джип меган. Вақте ки ман ғарм дар кор мекардам, мегуфтанд, ки ғармский джип. Ҳамо хориҷиҳое дар ғарм кор мекарданд, ҳамашон қариб ҳамтари доштанд. И тамоми ҷора мекана, мебуранд. Иш созаю, иш бу вообще-то да имина барои ҳамин сафарӣ мегем, барои кӯҳ бу Помир, мумир, Помир рафтан, ғарм рафтан, Кулоб рафтан, ин ҳамин мошин дар кор. Дарон шаби чи хел кушода, ина иҷа ираби хоб мерай. Хай, кадоми да маъқул боша, 800 000 биям, ира бигира. Нар кадоми барои қишлоқ, деҳот мошини девонаса гирифтани, 295 000, 300 000 ай. Шевролет Нива 6000 ай кредиташ. Яки мошин ба дараҷаш фасона. Ин хеле мошино, грузовой Газел, ин хеле мошино фурӯхта мешавад айҷа. Каса дар кор боша, ина 395 000, 395, 7800 чанд сум кредит чай. Ин мошин ино буд, ҳамаш мошинои грузовой. Аки мегзарем дар ҷипо. Ин хеле ҷип ҳастай, нархиш 329 000, иш 529 000. Ё ҳамаш мошиное, ки дар бозор истодагиянд. Иш 1 миллион, короче, 1 059 000. Ин хеле мошино ҳастай. Бин, кадомаш ки маъқулут боша. Нархошон дар пеш наистагия. Кадоме бо агар хоҳишманди нархш боша, пауза кунад, тамошошон кунад. Бо ина хеле мошинои майда, не, Матиз, Матизҳоро тамошо кунед. Состояние шон тинҷа, мошинчакҳои хубай. Нархш 159 000, 150, иш 134 000.